хабарҳои он ки ёдгории гиромидошти хотираи сайёҳони хориҷӣ қурбониёни ҳамлаи террористӣ аз ин ҷо бардошта шудааст тасдиқи худро ёфтанд. аз он лавҳаи ёдгор ва дучарха ҳоло ҳамин як гулдаста мондааст. дар ҳукумати вилояти хатлон, ноҳияи Данғара ва раёсати корҳои дохилии вилоят касе ҳозир нашуд сабаби нопадид шудани ёдгорӣ ва дучархаро шаҳр диҳад. моҳи сентябри соли 2018 дар ҷои қатли сайёҳони хориҷӣ ки аз сӯи чанд ифротӣ сурат гирифта буд, аз сӯи Кумитаи рушди сайёҳӣ ва дар якҷоягӣ бо сафорати Амрико як нишон ва дучарха насб карда шуда буд. ин нишон ва дучарха дар себистони ноҳияи Данғара дида намешавад. то кунун ҳукумати ноҳияи Данғара ҳам шаҳр надоданд ки ин нишон ва дучарха куҷо шудааст. ёдгории акнун гумшуда ҳамчун изҳори андӯҳ аз марги фоҷиавии сайёҳони хориҷӣ ки рӯзи 29 июли соли 2018 дар себистони Данғара рух дод қомат кашида буд. дар он ҳамла 4 сайёҳи хориҷӣ кушта шуданд. аввал мошини онҳоро пахш кард ва сипас аз мошин афроде берун омада бо корду табар ба сайёҳони захмӣ ҳамла карданд. ин хабар ва махсусан аз тарафи гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ ба зимма гирифта шудани масъулияти ҳамла Тоҷикистонро дар сархати расонаҳои ҷаҳон қарор дода буд. 14 нафар ҳамчун омили ин ҳамла боздошт ва маҳкум шуданд. 3 тани дигар ҳангоми боздошт ба ҳалокат расиданд. моҳи сентябри ҳамон сол Кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон муҷассамаи дучархаро дар ин макон гузошт. масъулини кумита он вақт гуфтанд ин кор рамзи эҳтиром ва арзи тасаллият ба оилаи қурбониён аст. дар замони гузоштани муҷассамаи дучарха даҳҳо дучархарон аз Душанбе то ба ин макон омада буданд. он вақт ин ёдгорӣ қурбонон шуда буд. акнун он дигар вуҷуд надорад. дар ҳоле ки мақомоти давлатӣ аз шарҳи масъала худдорӣ мекунанд, тахмину гумонҳои садо медиҳад ки оё тундравон ин лавҳаро нобуд кардаанд ё касони дучархаи рамзиро аз ин ҷо дуздидаанд.